Салом, дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо сипосгузорам, ки канали маро дастгирӣ мекунед, лайк, комментарий, фикрҳои хуб менависед ва вақтҳои охирда аз ҳаматон миннатдорӣ сахт баён мекунем, ки канали маро дастгирӣ мекунед. Бародаро, хуб гӯш кунед видеоро то охирша ногузаронда ва бифаҳмед ва саволҳо бисёр нашава, яъне бисёр баъд савол нашава, ки масалан видеоро нафаҳмидем. Гӯш кунед хуб. Шахсоне ки дар аэропорти Жуковский, яъне шахсоне ки билет харидагиен, ба аэропорти Жуковский бояд ба ватана биравен, ҳами рейсе ки Кулоб гирифтагиен, бародаро, ҳами рейса ба Домодедово мепарен, яъне ба Жуковский неву ба Домодедово то рӯзи 14-ҳама. Кадоме ки билет дора, ки мерава, ай Жуковский мепара, бародаро, пешакӣ ай ҷои билет хариден, ай ҳамон рақамое ки ҳами ҷое ки билетҳоро гирифтем ку, ҳамонҷо занг бизанед, бо як бор дига уточнить кунед, барое ки бефоида наравен Жуковский аэропорт, яъне саргардон нашавен. Гуфтанем, чӣ хеле ки дина ма дар ахбор фаҳмидум, ки шахсоне ки билет доранд ай Жуковский ба Кулоба, ай аэропорти Домодедово мепаранд, бародаро, имрӯза, пагайна то рӯзи 14-ҳама ҳамин хеле. Бо одамое ки дальше билет дорен, дар дигар числоҳо, шуморо метавонед, ки аввал занг бизанед, бифаҳмед, ки шумо аз кадом аэропорт мепаред, то ки саргардон нашавед. Ман ҳамин хабарро ба мухлисо расонам, ки агар ки рафиқҳои шумо кадоме билет ай Жуковский дора, бародаро, як бор занг бизанед, бипурсед, ки аз кадом аэропорт мепаред, барое ки рейсое ки аз Жуковский буд, гардондан, дар Домодедово мондан, ай ҳамонҷо паридесиянд. Барое ки шумо саргардон нашавед, ман амира ба шумо хотиррасон мекунам. Ин темаро дига метавонед савол натиҳед, бародаро. Чизе ки ман фаҳмидум, ҳамаро шумода фаҳмондум. Ана ин рақамҳои экран занг бизанед. Ман худам лично каналҳои Ютуб любой намудша дорум, монетизатсия, бемонетизатсия фарқ надорад, пинкод дор, бе пинкод, чӣ намуд канал шумо дар корай, ай 500 подписчика то 100 000 подписчикара дорум дар фурӯш. Кадомеда ҳамхели каналҳо дар корай, ватсапи мо занг бизанед, тамос бигиред ва каналҳоро бигиред. Бародаро, дар ин рақамҳо барои аэропорти ино занг назанед, бародаро, и фақат барои каналҳои фурӯшияи рақамҳо, а барои ахборот, барои аэропорт Жуковский, Домодедово, чӣ хел администрация, инора фақат шумо метавонед, ки аз куҷо билет хариден ва ана ҳамонода занг зада бупурсед боқимондаи саволотона. Мо фақат чизе ки медонем, фаҳмидем, ҳамонро шумо дар хотиррасон кардем. Аммо ин рақамҳои ватсапи мо барои фақат каналҳое, бародаро, барои каналҳо занг бизанед, марҳамат. Любой хел канал ҳастай, бигиред, пешравӣ кунед дар сомонаи Ютуб. Боқӣ Худованд ҳаматона нигаҳбон боша, хонаводу сарбаланд бошем. Бародаро, лайк бимонед, подписаться кунед дар канали мо ва аз видеоҳои оянда бохабар шавед. Чӣ ахбороте ки фаҳмидум, бародаро, ҳатман ба шумо мерасонам. Паноҳатон ба Худо.